25 июн президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади шиносоӣ бо вазъи зиндагии мардум, рафти корҳои ободониву созандагӣ, ифтитоҳи як қатор иншооти муҳим, суҳбату мулоқот бо сокинони шаҳру ноҳияҳо ва иштирок дар тантанаҳои ҷашни ваҳдати миллӣ ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ташриф оварданд. Боздиди кории сарвари давлат аз ноҳияи Ванҷ оғоз ёфт. меҳмони олиқадрро дар деҳаи Панҷшанбеободи ноҳия сокинон ва аҳли фарҳангу ҳунар гарму самимӣ истиқбол намуданд. бояд гуфт ки ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Ванҷ 140 иншооти таъиноти гуногун ба нақша гирифта шуда буд. аз ин шумора то имрӯз 90 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст ки дар самти муҳайё намудани ҷойҳои нави корӣ, беҳтар гардидани вазъи кору хизматрасонӣ ва баланд бардоштани сифати зиндагии мардум нақши муҳим мегузоранд. پشوای خلق بختاور، رهنما و رهبر و سرور، مازی دیداری شما شادیم، مرحبا بر ونج پرگوهر. مازی دیداری شما شادیم، مرحبا بر ونج پرگوهر. از حضوری سبزتان امروز در بدخشان پیکی آبادیست، در نگاه و چهره ای مردم پرتوی اقبال و آزادی است. در نگاه و چهره ای مردم پرتوی اقبال و آزادی است. پیشوای خلق بختاور، رهنما و رهبر و سرور، مازی دیداری شما شادیم، مرحبا بر ونج پرگوهر. مازی دیداری شما شادیم، مرحبا بر ونج پرگوهر. ای پیشوا به ونج گلفشان خوش آمدید، بر سیر باغ و گلشن و بستان خوش آمدید. ای پیشوا به ونج گلفشان خوش آمدید، بر سیر باغ و گلشن و بستان خوش آمدید. ما با تویم در رهی آینده سازی ها، ما با تویم در رهی آینده سازی ها. ای وارثی خجسته ای سامان خوش آمدید، ای وارثی خجسته ای سامان خوش آمدید. ای پیشوا به ونج گلفشان خوش آمدید، بر سیر باغ و گلشن و بوستان خوش آمدید. ای پیشوا به ونج گلفشان خوش آمدید. برای پیشوازگری صمیمیتان یک جهان تشکر. در اینجا من ببینم اکثرا جوانان حضور دارند، اما همین آبادکاری ها برای شما است، برای نوسان آینده دولت این وطن
аз шумост. шумо бояд ободаш созед. давлати худ ватани азизи худро бояд ҳамчун гавараки чашм эҳтиёт кунед. ҳамин аст нанги номуси ватандорӣ, давлатсозӣ, давлат бунёд кардан ҳамин аст. 17 километр роҳ рафт, аз он сафар то ин сафар нояи ванҷ хеле дигаргун шудааст. танҳо корхонаҳои санъатӣ 20 солӣ ба истифода медиҳем ки садҳо ҷои кори навӣ мешавад барои мардуми ноҳияи ванҷ. ин сарчашмаи даромади бюҷети ноҳия, ин ободии ноҳия оҳиста оҳиста мешавад давлати тоҷикистон ободу пешрафта, мешавад сатҳи зиндагии мои шумо боз ҳам хубтару беҳтар. роҳро бинед аз қалъаи хум то ванҷ. ин қиматтарин роҳ дар давлати тоҷикистон аст. ман ба маблағи 2.5 миллиард шохта ҳисоблам ҳамин роҳро. 2.5 миллиард. ғайри ин роҳе ки ба ноҳияи шумо бунёд кардем. ин корхонаҳои истеҳсолии нав бо технологияи пешрафтаи ҷаҳонӣ, на ки сангҳои ноҳияи ванҷа сангҳои ороишӣ мешавад, дигар мешавад, ҳам дар дохил ҳам дар хориҷи кишвар ба фурӯш бароварда мешавад. ноҳияи ванҷ ноҳияи агравӣ аст, кишоварзӣ аст. оба бинед, ин дайрои мусаффоро бинед, оби мусаффоро бинед. миллионҳо кӯдакон аз беобӣ ҳар сол дар дунё аз дунё мегузаранд. шукронаи ин ватани бешонсо кунед. мевои шаҳрвори ноҳияи ванҷ. кор кунед, коркар кунед, заҳмат кашед, обод кунед, фурӯшед, даромад гиред, сатҳи зиндагитона. ҷавонон хонед, фарқ надорад, духтари писар хонед, илм омӯзед, касб омӯзед, ҳунар омӯзед. вақте инсон савод дорад, касб дорад, ҳунар дорад, ҳатто дар хонаи худаш ҳам берун набаромада нону ризқи рӯзиша пайдо мекунад, зиндагиша пеш мебарад. асри нав асри илму технология аст. барами хонед, вақта хеле мактабҳоро бунёд карда истодем, шароитҳои боз ҳам хубтари беҳтар, роҳҳо як қадам роҳ то пойтахти мамлакат, шаҳрҳои ободи дигар, маркази ноҳия дигар мешавад. барои шумо дигар мушкилӣ нест. ягон роҳбари давлати дунё бадбахтии миллати худро намехоҳад. ира дониста бошед. ба хурофот дода нашавед. давлата ки обод мекунад? оне ки касб дорад, ҳунар дорад, савод дорад. ҳамтавр не? бале. ин роҳро ки сохт? мутахассисон. ин корхонаро ки бунёд кард? мутахассисон. махсусан модарон як ҷаҳон ташаккур барои заҳмати кашидагиатон дар ин фарзандора тарбия кунед. ба дунё овардан ин яке тарбия кардан ин вазифаи асосии падару модар аст. танҳо омӯзгор не. дар як шабонарӯз танҳо дар назди омӯзгор наврасони мо, ҷавонони мо ҳамагӣ 4-5 соат қарор дорад. дигар дар оила, дар назди падару модар. мақсад духтарора катбонугиро ёти, омода кардани таомҳои миллиро донанд, маънои сару либосҳои миллиро донанд, оиладориро омӯзонед, рӯзгордориро омӯзонед. чӣ аст зиндагӣ? яъне ба ҳаёти мустақилона мо бояд ҳама ҷониба ҳам духтарон ҳам писаронро омода созем. як ҷоҳ ташаккур. рӯзи ваҳдати миллӣ муборак бошад. саломат бошед. хушвақт бошед.